Салом, тамошобинои азиз. Чандумаи рӯз 10 август шуд. Ина хеле видео шудааст, шумо ҳайрон нашавед, ман Равшана ҷимондистам. Температура кадай санҷидум қариб 38. Чоқ кадагимша, амта ҷимондаистамша. Ами кондитсионера мемонем, дар хона хона мерава Равшан, дар дигар хона. Мо дар иҷа хоб мерем, яке мебинӣ ки ними шав давид омад. Баъд нами кондитсионер шамол метия, ҳами ба фикрам ки касал шудай. Ҳозир ҳамналия гуфтам дору пору биёр. Хай нурафен додем шава. Намедонам ягон укол кунем ша. Рӯша шуштум. Температура санҷидем, дору додем, айкора тар кардем. Равшан, чӣ кор кардӣ? Ғалтидӣ? Ғалтидӣ? Касал шудӣ? Дадат ку? Дадара бугӯ ки кола биёр, бугӯ чой биёр. Чӣ? Қанд? Чой биёрата ё қанд? Окей, чой. Мери қадима хона? Ғам метия и касал шава, бояд бардорӣ бигардӣ. Тамом. Ягон кор накунӣ, амира бардорӣ бигардӣ. Мошинчак кани, Равшан? Мошинчак ку? Хов мекунӣ? Не, хай, не. Тамошобинои на нигоҳ кунен. И абедай. Колбаса миллион да абе. Барои чӣ? Барои ки ман успед накардистам. Ман ба фикру ман успед намекунам видеома скачать кунам. Канал агар ки мисол сразу дигар кас бигира, хай духтарага ки шинос буд мисол ва ба ҳазур монда будам. Дигар кас гира мисол видеом ё заблокировать яке нашава ё ки нохуст удалить нашава мегӯм. Намедонам чӣ хай, ам хай чор телефона чӣ кардастам. Ана скачать кардастам и то успед нашидиста. Расчёт гирифтестам, даже ма дар се-чор рӯз наметавонам ҳамаира скачать карда. Оз бо ягон выходи дигаша кофтистем қатирамонали ба ами обед тайёр накардем авқот. Кӯдакам гуфтам чӣ хел касал буд, навхоб буда. Нам хеле колбаса бирён. На дадаш омад, дору бо овардаш. Маша доктор градус санҷидеста. Биби бикна озбе. Ба адюл гарбурш када. Баланд бад шуда. Бо гузаштаистаям? Сивунаҳа гузаштаиста, сигнал надода. Воҳ, 31, унаҳа як. Ҳе, доруша биё рӯзи битем сразу. Бачи, ҳозир сигналша бинем. Чӣ? Бачи, маша бидам. Спирта биёр. Спирт дорӣ? Аммо антисептик спирт неста? Дорӣ? Як коса хати об добавить кун биёр, биёр ҷа. Об ширгарма. Ма, ира датиҷи ман. Исфандиёра би. Тамошобино, ман чӣ хел гуфта будам ки сбор рафтеста, шумо мара гуфта ки апай Хусия нахоҳам қа бепул шуда боше, кадом комментар даста апай Хусия нахоҳам қа бепул шуда боше. Ман гуфтам ҳох, кай ман пулдор бошам, ман мегӯм пулдорум. Бепул, бепул, сбор. Ози ая ҷамъ карда овардем. Оиҷа омадем, ола иҷа як коробка буда сбор. Собун. Савоби сари турменчикора мегири, 6 собун дода я занак. Савоби сар. Хешомо сачо. Полотенца, малатенца. Озиҷа як коробка пасуда. Пасуда аслан барои туй мондаги. Деха дили одам сухта майли пасудаи туи мара бар. Ман мегӯм нахо комплекта бар ман мехоям сковородка сиёҳ ҳам мебарем. Не, не мега ай бай. Ёруфу бонаган сковородка сиёҳ овардан тирма. Я наборе ки намедонам ҳазор чанд сум харида. Хайрия кадакша меравак. Тамошобинои намай хонаи Ануш шомбур омадам. Омадам бо хонаи Ануш куда касал буд. Хай мондум ша гуфтам биём. Я программа дай оптам ҳама видеора скачать мекуна гуфт Ануш. Тум вах и 5 сола видеора ята кун ба я сол мегзара чи. Омадам хай. Бо вай дар телефон намешта, вай дар компютер мешта. Мо компютермон соз кор намекунам. Бефоида ҳисоб куна ки бефоида омадам. Озаида ҷабр омадам дар Амонали гуфт хайҷа мегирим тай. Лави Душанбинка. Короче, вай дар телефон намешда. Ануш мега ята мекунӣ. Ама гуфтам Ануш ман худам медонистам ята ки чӣ хеле худам ята када иста будам. Ту мехом опту меша. Ина идоми Ануш шунай. 5 ва ё кун 9 этажко. Хулоси гап. Хулоси гап. Хона мерам ак ята мекунам. Ман намедонам чарз марам кофе харам. Ма адреналин намехӯрам да. Мумкин ки ягон солои нав кило адреналин тема шуда буд. Где-то солои 13-14 дада Душанбе. Ам вақт як бор адреналин хӯрдагим дилим зада буд, қариб мемурдам. Дигар ҳамҷа ман адреналин намехӯрам. Барои ҳами меган адреналин хӯрӣ вай мешава. Хоб намебара. Корота ҳамаша короче мекунӣ. Ма кофе меган хӯрӣ. Кофе махӯрам, ам ҳақшу хоб мебара ки хулоса ак намедонам. Чашмак задестай такси май. Чашмаки ман, чашмаки ту. Оз медром мега корот буд нашид. Такси холӣ? Худое. Подписчико уржинда мастола буда қати харбуза. Харбуза уқа ширин нест, не ки 35 сомонӣ. Ма гуфтам харбузаи бамаза харем. Ай ҳама харбузои бамаза оби набот тайко, оби набот. Як гала дору бо нав овард. Амонали барои Равшан. Тамошобино, ози ма дар охири влог видеои аввалин ма мепартом. Аввалиноша ма удалить кардагим. Не ки дар иҷа ҳаста як чандтае ки мо нав съёмка карда будем. Аввало чанд секунди тақлидам хеле. Амира тамошо кунед. Ин видеое бигем ки аввалин видеое да. Баъди вай видеои 10 секунда ма ҳамиёра видео карда будем. Ай канали пештара гирифтам. Ози дар иҷа дар охири видео мепартом. Бо ҳамин хати шумо хайру хуш мекунам. Ҳаматонда хушбахтӣ, саломатӣ таманно мекунам. Лайк монед видеора, комментария нависед.